бовар мекунед духтарако анами ҷаннат шоп беҳад борои фасон дора арзонай борош бисёри блогерҳо харид мекунанд аз ино агар дида бошед нигоҳ кунед чӣ хушрӯяй нархошон беҳтаринай бинед духтарако пояфзолои фасони Дубай аз 180 сомон сар мешавад. Нигоҳ кунед аз анами бодига цветошам ҳастай иҷада 180 сомон дора 200 сомон дора 250 сомон дора хулос нархош ҳар хелай ина ҳамаш коллексияи нав омадагай каседа дар корай ма рақамашона мемонум духтарако марамат нависен шунаира бинен ҳам хи сабукакай духтарова исёҳошиқа хушруча будай ина барои туй удобни каблукша бинен боч хушруча беҳад фасон намеги ки пошна дора хулас беҳад хушрӯ нархҳои беҳтарин ма рақамашона мемонум духтарако хоҳен биёен аз наздик бинен хоҳен нависен шуна доставкатон мекунанд ина платформа мепурсен ина бренди мор платформаша бинен чӣ хушрӯай удобния ям сабукакай баъд инҷара нигоҳ кунеда чанд намуд дора баъдана ё ҳам хушрӯан духтаро аҷоибот моделиш фасонакай бо расветка дора мана иша бинен чӣ хушрӯ матови мепурсен анамино матовиян имор бовайшам бидай духтаро ина сафедшам бидай ишам сабуки хушрӯ марамат духтарако аз 180 сомон сар меша то чанда то 250 сомон қиматаш 250 сомона хитон медонен кунам қисми боло 350 сомона пояфзолай лекин дар ҷаннат шоп аз 180 то 250 сомон шудагай шарфҳои фасони Дубай духтарако ниса оригиналош ина марамат каседа дар корай ё ҳичи намешавам бо ҳам сарда хушрӯ места бо расветкоша бинен чӣ фасонай ҳози бовар кунен бори Дубай оригиналаш ёфтанаш қииндай паделка бисёрай лекин ҳамин духтарак худаш бор мебиёра мана марҳамат каседа дар корай инора 150 сомонӣ кардена ина бренди нисара 150 сомон кардаган ҷаннатшоп балакай чанд сол шид фаъолият мекуна борора гулчин карда меёра ҳам расветкош хушрӯй нигоҳ кунед ҳар се расветкашам расветкои фасони хадавояй ҳаминора бисёриё мепурсидан ина марамат ҳастай ҷаннатшопда нависен шуна доставкатон мекунанд ё ки нависен биёен аз наздик бинен бороша қай хушрӯй ина нигоҳ кунед ҳамира духтаро даётон боша ман намедонам ай 50-60 сомаш сар карда то 200 чанд сомаша нишон додагим лекин бо ира биненда чӣ хушрӯй и бо тамоман сангошам хушрӯ задагай бренд дар ҳақиқат ҳам ваяй фарқкунандай вая чанд смай дошти куд иам ниса будай духтаро ба фикр меям 150 хушрӯй дар ҳақиқат ҳам материалш хушрӯй ҳаминами сангошай ку хамилёнай оригиналай ино ҳичи намешаванд тамошо бино марҳамат сахти хушрӯ сангшам материалшам ина шарфи оригиналам дар кортон боша ҳатман ҷаннатшопда нависен баъдана кори дастӣ духтаро кори дастӣ аями бренди асосиш якм сортуш бренди ами замзамай ина ҳамё 200 чанд сум буд нав биромадагӣ буд ҳози баъд ҳама пад бренд биромад ҳар хела брендо биромадан ва ё аллакай амира паделка кардагиян ҳамоам хушрӯай лекин чизе ки брендай ина брендай якм даст нархаш 170 сомон ай бо дига цвечам ҳастай ёра нигоҳ куненда сангшам хушрӯ задагай материалшам аҷоиботай ҳози байша нишон метиҳам этикеткаша бинен ина духтаро и цвечам ҳаст и цвечам хушрӯай мана хулас духтаракои азиз марҳамат Дубай якм сорт интихоб кунен дар ва как доставкатон мекунанд ина тобистона гирбишин и чанд пулай ина духтарако у дафъаш бисёриё успед накарда буданд материалҳои ҷаннатшопа марамат бо омадагиай ина мино 350 кам набуд ина ҳози аксияи идона сар додагиян барои и духтарако метавонед Дубай оригинал ино материалошон ваяй ҳарирай ҳози ҳарир мода шудагиай ку ҳам киртош ҳам материалош ина тайёрак шарфошон катияй нархаш бовар мекунен 250 сомон шудагиай мана кадомеш дар корайтона ҳамаш гулои фасон ҳамаш гулои хушрӯви хадавой интихоб кунен духтарако марамат шарфош катияй интихоб кунен доставкатон мекунанд ё ки биёен аз наздик бинен ира бинен гулои шаишта хушрӯ бо иниша биненда чӣ хел рӯра мекушоя аҷоиботай мана марҳамат тайёрак беҳтарин модел материал якм сорт ҳами вишивкадороям чанд сорт дора духтарако ҷаннатшоп анам қиматие ки буд ку аввал 500 буд ба 350 шуд ҳамояй ҳозир аксия сар додагиай барои ид 250 сомон марамат рақамашон ҳаст хоҳен биёен бинен хоҳен дархост кунен доставкатон мекунанд
ҳози ҳама ҳарир кофтестай бовар мекунен. Анам хеле крепи Дубай ҷанатчоп омадагем бори новинкаш омадай коллексияи 2025 глои нави навош ай Фатима дизайная марҳамат беҳад хушрӯ ҳозир шумода нишон метам. Ина глора биден евростилай ҳамаш каседа дар корай акция рафтестай ҳамино 800-750 кам набудан акция рафтестай 680 сомон гли нава бори нава шумои нарх намеёбен. Лекин ҷанатчопда аксияи грандиозне барои ид ина 680 сомонӣ духтарако размеро ҳастай успед кунен дархост кунен доставкаатон мекунанд ё ки биёен аз наздик бинен глоша бинен охо чақа хушрӯчаян мана марамат ҳамаш фасон ҳам хе сабук ҳам бовар кунен духтарако ин на рангш мерава на мисол ки обда медроя ҳама тарафая якта мегирен ку ба аймода намераван ё якта мегирен чанд сол мепӯшен шута сабуке аст. Дубайда фақат ами уҷа чихе гарми бадай анами материала бисёриё мепӯшан истифода мебаранд. Ина марамат духтарако барои худмон метавонен аз ҷанатчоп дархост кунен шумоям анам хел харида пӯшен дар тобистон роҳата ягон ҷо рафтандаям баъд хубиши якира учук намекунӣ ҷинҷ намешавада. Ина марамат ина глора бинен хо ишаиш дахшру ва ё евростилош буд анаи бо гулдорошам ҳастай тамошо кунен глошам нигоҳ кунен глои ипекай глои фасони хушрӯай яъне паплини туркира глошай даётон ҳастай манавор гирифта буда материалша. Ина марамат дар крепи Дубай омада я намуд одамзебай бо размеротонам меёбен духтарако ҷанатчопда нависен доставкатон куна ё ки биёен пӯшен бинен баъд харидорӣ кунен. тамошобино киртои идона кофтеста буден марҳамат киртои идонатон дар ҷанатчоп омадай ҳам хе хушрӯчаян охира бинен крепан духтаро ҳозир ҳама креп гирифтестай коллексияи навш омадагиай глои новинка каседа дар корай размерош ҳамаш ҳастай марамат успед кунен иша бинен иша хушрӯ марамат успед кунен дархост кунен доставкатон мекунанд шушта мепӯшен. Тамошобино ҳеч намешава инамира ҳозир ай пачка кушодем нигоҳ кунен ира на учук мекунӣ на ҳечи духтаро роҳатай бо я намуд сабукай ки аҷоибот. Акция рафтестай бренди Фатима 680 сомон шидагиай вай 750 сумай ҳама ҷода 700 сумай 680 шидагиай ҷанатчопда. Баъд нигоҳ кунен анаи паплинако ҳозир кушодем ира май пачка ино паплинан бренди ламираж хитон ламиражам медонен кун нархошай 1000 болояй лекин кам мондак аллакай амҷа кушодан ҳамсояву шиносо гирифтан нигоҳ кунен кам мондай чанди кардем паплина 350 сомон дар ягон ҷо диден ки ламираж брендш паплини оригиналаш 350 сомон боша лекин дар ҷанатчоп ҳастай духтаро успед кунен ина рақамашон ҳаст дар рӯи экран нависеншона дар равакак доставкатон мекуна ё ки ина биёен пӯшен бинен баъд харидорӣ кунен духтаро бовар кунен киртаакош аҷоибот хушрӯ ина тамошо кунен ба ҳазур интихоб кунен. Акция рафтестай духтарако аз акция қафо намонен киртачиёра бинен чихе хушрӯанд турецки оригинал шушта кудакда мепӯшонен ҳеч намешава оригиналошай бренди машҳуруш 50 сомон кардагиан бовар мекунен ҷанатчопда 50 сомон шидагиай анамихе киртачиҳои фасонаки туркӣ дига цветошам ҳастай дар бораи размерош бо ина рақамош ҳаст дар рӯи экран нависеншона тобистона садик пӯшак хона пӯшак берун пӯшак ҳама чида меша беҳад варианти хушрӯай 50 сомон да бовар кунен шумо туркӣ намеёбен лекин дар ҷанатчоп ҳастай. Баъд медонен духтарако ана хетройкача овардагиян вай ҳама хе хушрӯчаяй акция кардагиан шок бовар мекунен 90 сомон аян тройка ласинача ини хел бо майкачаша диден туника баринай бисёриё туника барин мехоҳанд ина туничка баринай материалш аҷоибот шушта мепӯшонен ҳеч намешава. Баъд инчунин ласинкаҳои ҷудогона доранд ласиношон оригиналай ҳозир ма брендча нишонтон батим як буракак биненда ина анами брендай ина духтарако аҷоиб хушрӯвай материалаш 50 сомон кардагиан ҳозир бовар кунен бори Тошкент худаш 50 сомай ласинаш лекин дар ҷанатчоп анами турецкиёра 50 сомонӣ кардагиан ина исёак чиай киртачай ичам пулай 120 сомон ира бинен туркӣ духтаро 120 сомон ҳам хе фасонай бовар кунен кудак да бо чихелем хеле ранго мезеба аҷоибот 120 сомон успед кунен ҳамино нами оригиналот медонен 300 сомон 250 кам нест лекин ҷанатчопда 120 сомон ана баъд инаи двойкача ҳастай вай барои малюткоя иқай хушрӯчаяй духтарако ё чанд пулан
ایره بینن خیلی نرخ نیست در دیگر جو من 50 سومون تورецьки оригинали малютка ягон гудак бини ам бравен ку духтарози тобистонай аз ҳаминако барен раҳматтон меган барои ҳам турецьки ҳам форамай бадани кудак да нигоҳ кунен охи шта мепӯшонанд хулас 50 сомон нархи беҳтарин